Падар мешавад. Чӣ гуна мард метавонад дар таваллуд кӯмак расонад? Занон аксаран ҳамсарашро ба таваллуд даъват мекунад, то ҳимоя ва дастгириро эҳсос кунад. Корҳое, ки мард метавонад анҷом диҳад. Пур кардани ҳуҷҷатҳо. Вақте ки зан бо қафас ба таваллуд меояд, пур кардани ҳуҷҷатҳо душвор мешавад. Ин вазифаро ба наздикатон супуред. Кӯмак дар ҷойгиршавӣ ва ҳолати бароҳат. Дар давраи қафас ба зан дастгирӣ кардан лозим аст, ки тавассути даст ё ҳаракат кӯмак кунад. Фаҳмондан ва овардани ашёҳои зарурӣ. Масалан, равғани массаж ё об оварда ба зан диҳед. Массаж кардани камар. Дархости занро риоя карда, камар ё баданашро мулоим массаж кунед. Муҳимтарин дастгирӣ ва ҳимоя. Ба ӯ ғамхорӣ нишон диҳед ва наздаш бошед. Иштирок кардан дар таваллуди ва шоҳидӣ пайдоиши ҳаёт. Ин воқеа хеле арзишманд аз эҳсосотӣ мебошад.